салом алейкум. 18 феврали 2026 қарор додем дар Чорбоғ, ноҳияи Варзоб, дар назди ниҳоли дарахти писта. Ва ҳамдиёрони азиз, пеш аз он ки шумо тамошо кунед, як илтимос лайкро зер кунед, чунки тамошо мекунед ку лайкро фаромӯш мекунед. Муғамбирӣ накунед, лайкро зер кунед барои ман. Ҳамин қадарак лайк кунед, ҳиммат кунед, лайкро ҷиқед, дигарон тамошо кунанд. ин 2 сола 3 сола писта мебошад. имсол мебандад ё не намедонам, пайванди аст. инро ман оянда худо хоҳад ман ҳоле як фарду пас фарду буриш мекунам, ба шакл медарорем ва дар оянда ин модарӣ мешавад. Аз ин писта мо чашма гирифта дигар пистаҳоро пайванд мекунем. ин шафтолу мебошад. ҳамдиёрони азиз, инро ҳам фарду мо ё пас фарду буриш мекунем. Ба шумо нишон медиҳем намуди буриши ин шафтолуро ҳам нишон медиҳем. Шафтолу ду буриш мешавад, ду намуд мешавад. Як аз коса шакл, дигар аз 3-4 шоҳ кунда, шоҳ навда, 4-5 лидера мегӯянд ку лидер. Анам хел ана ин бошад. такпайвандҳои себ мебошад ки болои ин такпайвандҳо мо аллакай себҳо пайванд кардаги ҳастем ва инро ҳафтаи оянда болоашро мебурем, то ин ки пайвандакҳои мо аз қисми поёнӣ сабзида ба боло шурӯъ кунад. Пайвандҳои мо инҷа ҳаст. Ана инҷа пайванд аст, ана инҷа пайванд аст. Хайр, хулоси гап ана инҷа, ана ин пайвандак аллакай шукуфтааст. Бинед, ин пайванд аллакай соли гузашта шукуфта буд. Дидед инаҳа. мо ин баҳор инро инҷа мегирем, инро аз инҷо мебурем, ин баланд мешавад. ин баланд мешавад ва ба тирамо барои харидории шумо таппа тайёр мешавад. дӯстони азиз, бинед чӣ қадар мо меҳнат карда истодаем ки то Тоҷикистонро аз ниҳолҳои хушсифат таъмин кунем. то ки хориҷа наравем, муҳтоҷи на Туркия шавем, на Ӯзбекистону, на Эрон, то ин ки худомон ҳаминҷа соҳиби ниҳолхона шавем, соҳиби касаба шавем. ана инҷо ман дар замин партофтагӣ ҳастам. Шафтолу, бодом, донаи биҳӣ, донаи нок, худо хоҳад ино аз замин бирояд. Агар мо инҷа пайванд мекунем, лекин обёрӣ ман мешавад қатрагӣ. вона дидед, ҳамдиёрони азиз, дар ҷаҳон ҳама оби қатрагӣ истифода бурдааст. Оби қатрагӣ, бо оби қатрагӣ дарахт хубтар месабзад, обро хубтар мехӯрад, менӯшад ё ин ки истеъмол мекунад. хулоси гап, ман ташвиқот мебарам фақат танҳо барои оби қатрагӣ, чунки оботон кам аст. оби қатрагӣ кунед, дилхоҳ чизе ки хоҳед шумо мешинонед, парвариш мекунед. ин буд як наворе аз боз корҳои омодасозии баҳорӣ. лайк монед, илтимос, лайкро фаромӯш накунед. мебинем ки 15 000 одам тамошо мекунад, лайкро 40 одам мемонад. ман таъкид мекунам ки барои лайк мондан аз шумо ҳеҷ кас пул намегирад, ба ман ҳам пул наметиҳанд. танҳо шумо миннатдории худатонро ба ҳамон лайки мондагиатон баён мекунед. дар паноҳи худо бошед.